мақомоти марзбонии тоҷикистон 2 рӯз баъди муноқиша дар марзи тоҷикистону қирғизистон масъулияти ин ҳодисаро ба дӯши сокинони кишвари ҳамсоя вогузор карда, вакили маҳаллаи деҳаи Кӯктоши Қирғизистон Розия Усароваро иғвогари асосии деҳа номиданд. мақомоти марзбонии Қирғизистон вуҷуди муноқиша дар марз бо Тоҷикистонро шоми 22 январ тасдиқ карда, вале тафсилоти онро каме дигаргуна шарҳ доданд. аз ҷумла марзбонони қирғиз ба бахши қирғизии радиои озодӣ гуфтанд, ки моҷаро баъди латӯкӯб шудани як шаҳрванди Тоҷикистон шурӯъ шуд. ба гуфтаи онҳо, дар ҳодисаи сангандозии тахминан 10 то 30 шаҳрванди Тоҷикистон дар муқобили 50-60 шаҳрванди Қирғизистон чанд нафар маҷрӯҳ шуданд ва Розия Усарова баъди осеб дидан дар ин ҳодиса ҳоло дар бемористон ба сар мебарад ва яке аз ҷабрдидаҳо мебошад. муовини аввали сардори хадамоти давлатии марзбонии Қирғизистон гуфтааст, ки маҳалли муноқишаи охир як қитъаи баҳсбарангези марзӣ аст ва манзили сокинони Тоҷикистон ва Қирғизистон мисли чорхонаи шоҳмот ҷойгир буда боиси сар задани ихтилофҳо мешавад.